русия раҳбарияти туркияро барои ба истилоҳ изҳороти ғайри қобили қабулаш дар робита бо хушунатҳои ахир дар минтақаи ҷудоиталаби Қаробоғи кӯҳӣ интиқод кард. Сергей Лавров, вазири хориҷаи Русия, рӯзи 22 апрел гуфт, ки ин изҳорот ба ҷанг мебарад, на ба сулҳ. дар марзи Озарбойҷону Арманистон дар минтақаи ҷудоиталаби Қаробоғи кӯҳӣ рӯзи 5 апрел хушунатҳо сар зад ва аз ҳарду тараф 10 нафар кушта шуд. ҳарду ҷониб ҳамдигарро дар поймол шудани созиши оташбас гунаҳгор карданд. дар изҳороти президенти Туркия Раҷаб Тайип Ердуғон гуфта шуд, ки Туркия дар канори Озарбойҷон қарор дорад. ин таҳаввулот дар пасманзари бад шудани равобити Москву Анқара мегузарад. вале айни замон дар Ереван бархе гурӯҳҳо Москваро дар фурӯши силоҳ ба Боку гунаҳгор мекунанд, ки сабаби сарзадани хушунатҳои ахир шуд. рӯзи панҷшанбе ҳангоми вуруди вазири хориҷаи Русия ба Ереван намоиши эътирозии ин гурӯҳҳо барпо гардид. рӯзи 22 апрел дар нишасти матбуоти Лавров маҷбур шуд ба ин нигарониҳо посух диҳад. ва ҳоло аз дафтари Радиои Озодӣ дар Ереван, пойтахти Арманистон, Саргис Арутюнян ба мо мепайвандад. Саргис, салом, бигӯед дар мавқеи Русия дар нишасти матбуотии рӯзи ҷумъа чӣ ҳарфи наве садо дод? Честно говоря, ничего рости ҳарфи наве ҳам садо надод. Лавров танҳо гуфт, ки бояд муқаррароти оташбас ҳифз шавад. ин ҳарфи хеле муҳим аст. чизи дигаре ки бояд гӯям ин аст, ки қабл аз сафари Лавров ба Ереван вазорати хориҷаи Русия хабар дод, ки Лавров бо кадом пешниҳод ё нақшаи наве ба Арманистон сафар мекунад. вале дар ҷараёни нишасти матбуотии рӯзи ҷумъа на Лавров ва на вазири хориҷаи Арманистон Налбандиён чизе нагуфтанд. ман мутмаинам, ки дар остонаи вуруди Лавров ба Ереван сафорати Русия ӯро дар бораи намоиши эътирозӣ хабардор кард. мардум аз мавқеи Русия розӣ нестанд, вале Лавров дар ин бора аслан суҳбат Люди недовольны позицией России, но Лавров об этом ничего не сказал. аслан талаби эътирозгарони рӯзи 21 апрел чӣ буд? Я сказал, что люди в основном недовольны позицией России. тавре ман гуфтам, мардум аз мавқеи Русия дар робита ба низои ахир дар Қарабоғи кӯҳӣ норозӣ ҳастанд. матбуоти русӣ навишт, ки гӯё ҷониби Арманистон ба Озарбойҷон баъзе қаламравҳоро тақдим мекунад ва гӯё дар ин замина бояд як назарпурсӣ дар миёни мардум барпо шавад. ана ҳамин гуфтумонҳо боиси норозигии мардум дар Ереван шуд. В Ереване люди недовольны вот этим. ташаккур. Саргис Арутюнян, хабарнигори бахши армании Радиои Озодӣ аз шаҳри Ереван ба саволҳои мо посух дод.